ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, ин барномаи лазиз бо Отахони Алуддин ва имрӯз дар меҳмонии барномаи мо даъват намудем ҳам мутриб, ҳам навозанда, ҳам сароянда, роҳбари мусиқии ансамбли Наврӯзи Донишгоҳи миллии Тоҷикистон Ҳусейн Шарипов. хуш омадед ба барномаи мо. Саломат бошед. Медонед, ман бисёр шодам аз дидори шумо, аз оне ки шумо даъвати моро пазируфтед, омадед ба барномаи мо. бисёр чӣ мегӯянд, дар бораи эҷодиёти шумо суҳбат кардан, як чӣ мегӯянд, фикр мекунам ки барои ҳамаи он нафароне ки мухлиси шумо ҳастанду мухлиси устоди шумо Қурбон Абдуллоев ҳастанд, бисёр хуб аст, ҷолиб аст. Саломат бошед, хуш омадед ба барномаи мо. Саломат бошед. Ман низ дар ин аввали барнома ба ҳамаи тамошобинони азизи телевизиони Сафина бароишон пеш аз ҳама саломатӣ, сарҷамӣ, дар хонадонашон ҳамеша сарҷамӣ бошад, дастурхони пур аз нозу неъматҳо бошад ва аз ин хӯрокҳое ки мо ҳозир тайёр мекунем дидан намояд ва ҳамеша дар сарҷамӣ оилашон ҳамин гуна хӯрокҳоро пазанду истеъмол кунанд зери мусиқиҳои шумо. албатта саломат бошед. чӣ хӯрок аст, чӣ омода мекунем, чӣ мехӯрем имрӯз ҳамроҳи шумо? Саломат бошед. имрӯз як намуди хӯроки буғ кабоб мо мепазем. буғ кабоб. ана сабзавотҳо даиҷа дида мебинем. хуб, биёед оғоз кунем. медонед, ман имрӯз ба шумо кӯмак мерасонам. ман имрӯз шогирди шумо дар ошхона. албатта хуб, корт ана ин аз шумо ва инаш аз ман. чикор кунам аз оғоз? дега тафсон мекунем, равғона меандозем, даргирондан лозим. ин буғ кабоб аст, бояд дар ҳолати бисёр нарму гарм ҷӯшояд. оҳиставу оҳиста расад. ана якум равған аввал меандозем. равғани чӣ гуна гуфтед? зайтун гуфтед. албатта барои ҳам иштиҳовар аст, ҳам на он қадар ба саломатӣ зарар дорад. хуб, чӣ қадар? каме гӯшти гӯсфанд худаш ки серуған аст, пас аст. кифоя аст. бале. хуб, гӯшта майда мекунем. гӯшт. имрӯз дар ансамбли Наврӯз роҳбари мусиқӣ ҳастед. дар он ҷо коргаро фикр мекунам ки зиёд ҳам ҳастанд, аз навозандаҳо. яъне шумораи пурраи коргарон ба 17-18 нафар мерасанд. 17-18 нафар. дар он ҷо бештар мутрибо ҳастанд, гурӯҳи рақсӣ фаъолият мебаранд ва ҳунармандоне ки дар он ҷо кор фаъолият мебаранд аз ҳамон донишҷӯҳои соҳиби истеъдоде ки дар 19 факултети донишгоҳи миллӣ ки мехонанд, ҳамонҷа ҷамъоварӣ карда шуданд. чӣ мегӯям, бо тарзи озмун ба шомили ансамбли Наврӯз мегарданд. яъне ин бинед ки бисёр хуб аст донишгоҳи миллӣ ки дар он ҷо ягон чӣ мегӯям факултаи мусиқию ягон факултаи навозандагӣ надорад. албатта ва хуб аст ки ансамбл ҳаст, ансамбли Наврӯз дар он ҷо. хуб, албатта ҳама бо тарзи профессионалӣ фикр мекунанд ки аллакай менавозанду эҷод мекунанду. албатта бисёр ин ансамбл дар як солҳои хеле кӯтоҳ ба шоҳкориҳои хеле бузурге барои рушд кардани соҳаи мусиқӣ даст заданд. албатта ин хуб аст ки соли 2017 соли ҷавонҳо эълон шуд. бо эълон шудани соли 2017 хостанд як коре карда бошанд ки ҷавонони пешқадам дар ҳамун сол даъват кунанд. баъд мо аз ҳамин соли 2017 консертҳои зиндаро барпо намудем ки зиёда аз 19-20 нафар дар он консерт мутрибои чирадасти ҷумҳурӣ иштирок мекарданд. яъне ин чӣ мегӯянд, барномаи консертии ансамбли шумо беҳтарин. намак гуфтед шумо? ҳозир биёед ана намак. хуб, чӣ қадар намак бошад? шур нашавад. шур нашаваду ин намаки майда аст. беҳтарин. ин намаки майда барои гӯштам хуб аст. албатта. хуб, ана кифоя аст ё ин ки ками дигар? бале, ками дигар бошад. гӯштам ҳамин бо намак истеъмол кардан
камакак Гӯшти шурчатоб албатта албатта шуртоқ хӯрдан бале хуб аст. Биёед акнун суҳбат кунем аз оне ки чӣ гуна шуд ки ин меҳр аз куҷо пайдо шуд дар дили шумо, аз кӣ буд? Мисол як нафаре пайдо шуд ё ин ки аз хонавода ягон кас ҳунарманд аст, аз ҳамун давраи кӯдакии шумо чӣ гуна буд ки ҳамин меҳр дар дили шумо ҷӯш заду пайдо шуду навозандагию сарояндагию? саломат бошед. Ман аз хурдсолӣ Хуб ман кадом ҳунармандое ки дар соҳаи мусиқӣ қадам мезанад, агар ҳамин саволате мега аз хурдсолӣ, аз хурдсолӣ агар аз хурдсолӣ ин ҳунар дар дили инсон ҷӯш назад, ман фикр мекунам ки вай дар ин соҳа муваффақ шуда наметавонад. Албатта ҳар як ҳунарманд аз хурдсолӣ дар дилаш ҳамин ҳунар ҷӯш мезанад ва чунки ҳамун пеш мебарад. фикр мекунам ки ҳамун ҳар як ҳунарманду ҳар як ҳунарпешаю ҳар як навозанда ҳамун аз хурдӣ бояд мисол мактаби мусиқӣ мисол агар навозанда бошад, сароянда бошад, мактаби мусиқӣ гузараду баъд оҳиста дар ҳамун аз пайи нақшаҳои худ, аз пайи орзуҳои худ мешавад. Албатта баъд дар давраи донишҷӯӣ, баъд аз донишҷӯӣ ба як мақоме мерасад. Албатта ҳамон вақте ки ман хурдсол будам, хуб вақте аз телевизиони меёбом, тариқи телевизион устод Наҷмиддин Қаландорро тамошо кардам. хуб ҳамун лаҳза меҳру муҳаббати санъат дар дили ман ҷӯш задан гирифт ва ман мактаби мусиқӣ таҳсил албатта не ман дар мактаби миёнаи рақами филм деҳаи Чорбоғ ноҳияи Варзоб то синни нӯҳия ман таҳсил намудам ва баъдан амакам маро ба Тоҷиддин Салимов, шодарони Тоҷиддин Салимов ба коллеҷи санъати ба номи Аҳмад Бобуқулов оварданд. вақте ки маро ба ин муассисаи бисёр бузург мо қадам ранҷа намудем, дар инҷа роҳбарияти ин даргоҳ моро пешвоз гирифт. амакам ба он роҳбарият гуфтанд ки амакатон худаш навозанда аст? Не, ва дарсҳои дақиқро мегузаштанд. дар ҳамун вақта дар мактаби мусиқӣ Миратулла Атоев пештара Малика Собирова ҳамҷа кор мекард, ҳамин гуна шиносо доштанд. вақте овардам мо имтиҳон гирифтанд, аз имтиҳон хеле хуб моро қабул карданд. ман мехостам ба шӯъбаи овозхонӣ дохил шавам. дар он ҷо ба ман муаллимо устодо гуфтанд ки шумо хеле диапазони хуби овозхонӣ доред, не ки мо мехоҳем ки шумо аввал навозандагиро қабул кунед. ба ман қадар ростӣ розӣ нашудам. ба сози рубоб чӣ лозим? инам мехта кардам лозим. ба мана маҷбурӣ дар ҳамин маҷбур дар сози рубоб дохил кардам. чӣ буд ҳамун хоҳиши шумо? кадом ба вақте ки ба ман ваъда доданд ки агар писарам шумо як сол хуб дар ҳамин асбоб таҳсил намоед, мо шуморо дуюмсолада ба шӯъбаи овозхонӣ анъанавиам дохил мекунем. ҳамин завқи ҳамин бинед ки чӣ қадар устодои ба меҳр буданд, чӣ қадар устодои аҷиб буданд ки ҳолати маро дида бисёр завқи маро ҳамин гуна бедор карданд ки то ки ман ҳамин уҳдаи навозандагиам бурам, уҳдаи ҳофизиам, сарояндагӣ. албатта ман ин пешниҳодро рад накардам. хушбахтона ки хеле хуб шуд. ман то ҳозир ман устодоро раҳмат мегӯям ки ба ман ҳамин пешниҳодро карданд. саломат бошед. хуб чӣ кор кунем? аз пиёза реза кунем. картошка мекунем. ҳар вақт мо буғ партуфтан мегирем, чунки вай буғ кабоб гуфтем. медонам ки буғ кабоб омода карда истодаем. аллакай ин кабоб ҳамин хуб аст. албатта хӯроки ки бо гӯшт омода мешавад, ина фикр мекунам ки кам аст нафаре ки истеъмол кардани ин хӯрока нағз набинад. хуб кадом тарз? ҳамин хел давра, дуруст, ҳамин хел албатта реза кунем. баъд аз картошка пиёз пиёза мегирему картошкае ки мо аллакай омода кардем барои ба дег партофтан. фикр мекунам ки бисёр як
авқоти хӯроки болаззат болаззат мешавад ва буғӣ касе аст албатта. агар аз ин хӯрок чашидар намояд ҳеҷ гоҳ фаромӯш намекунад. ин ё аз болаззат буданаш албатта аз болаззат буданаш. хуб чикор кунем? картош пиёза чӣ хел реза кунам ман? 4 қисм ё ин ки 4 қисм. 4 қисм. хуб шумо дар аввал мехостед ки пиёза зинда ба зинда партоед дар дохили Ҳол ди. каме пиёза калон аст. Агар нафароне ки аз ин хӯрок мехоҳанд омода созанд, пиёзи майда мода хеле лозим меояд. ё дорам дар ансамбли дарё ҳам шумо фаъолият мекардед? ансамбли дарё на мактаби нахустини ман Бале. дар кори эҷодӣ фаъолияти ман боша хато намекунем. яъне чунки устодони бузурги соҳаи мусиқӣ дар он ҷо фаъолият мебурданд. баъзан аз он устодо дар қайди Бале. ҳаёт нестанд, Бале. лекин ман бисёр чизоро аз онҳо омӯхтам. фаъолияти кориро омӯхтам, фаъолияти эҷодӣ дар кор кардан дар ансамблро омӯхтам. бисёр барои ман хеле як давраи чӣ мегӯям, давраи тиллоии тиллоии ҳаёти шумо ҳаёти албатта ман. 10-12 соле ки унҷо фаъолият кардед. Бале. хуб дар он вақт аллакай маълум буд ки чӣ гуна кор буд дар ансамбли дарё, чунки устодон дар он ҷо Қурбонвалӣ Абдуллоев шодравон, Муаррама, Шарипова, бале, Лола Лола Азизова, Азизова, устод Муборакшод Ҷумаев, Гулбек Бале. Саодатов, Бунафша Шокирова. Бунафша Бале. Шокирова, Бунафша Муқимова, Муқимова. Малика Саидова, Нигина Равпова, анамун солҳо Нигина дар Амонқулов. бинед бисёр дар ҳамун ҷазобият Фазои- фазои эҷодӣ хеле Бале. баланд қарор доштани ансамбли дарё Дарё. ман фаъолият кардам. бинед чӣ хел хуб албатта дар ҳамун ҳамин чӣ мегӯянд чӣ хеле гуфтед баъд аз хатми донишгоҳ донишкада албатта он ҳамун аввалин чӣ мегӯянд мактабе буд ки чӣ хеле ки шумо қайд намудед дар байни ҳамун устодону омӯхтану мисол бисёр хуб аз як фазое ки ҳама гуфтед инсонҳои заминӣ буданд. бале мисол як чӣ мегуфтанд кӯмак ҳам мерасонданду як зарраи ҳам бошад ҳамаи ҳамун устодоне ки дар он ҷо фаъолият мекарданд ба шумо фикр мекунам ки кӯмак бале расонидааст. ман ҳамчун фарзанди Фарзанд, курдӣ бале. ҳамун ансамбл будам дар ҳамун давра. бале бисёр маро дӯст медоштанд. росте чӣ нозу нузе ки ман мекардам ва ё бардошт мекардам, мегуфтанд вай мисли як оила. фарзанди хурдии ансамбли мо аст. бале ман хеле ифтихор мекунам ҳозир ки дар байни устодои бузург ба воя расидам ва ҳунари ман дар ин баробар рушд кард. ман ҳеҷ гоҳ дастгири устодонро фаромӯш намесозам. мо гирифтем гӯшта дар дег партофтем тафт дода истодаем ки гӯштам камакак сурх шавад. картошкаро ҳам реза кардем, пиёзам реза кардем. накун вақти он расидааст ки мо картошкаро вориди дег кунем ё ки на? албатта албатта расидааст. хоб дар ҳамин лаҳза ба буғпартоӣ омода месозем Бале. кам-кам. буғ дар буғ камакак инам фикр мекунам ки барои бисёр хуб. бале таъму лазизи ҳамун лаззати хӯрок як маззаи хуб медиҳаду як таъми хуб медиҳад, як бӯи хуш медиҳад, иштиҳовар мешавад албатта. бале бинандагони азиз аз ин хӯроки мо дидан дуруст дидан намоед ки ба хатои роҳ надиҳед вақти Бале. пухтанда. бисёр як чӣ мегӯям албатта ҳамин хӯрдани хӯрок ҳам як кайфият дорад, бо як таби хуш хӯрдан сари дастархон ҷамъ омадан ҳамроҳи тамоми оила ҳама бо таби хуб хандон албатта ман лаби хандон як пешниҳоди дигаам дорам ки Хуб. ҳар вақте ки бонувонони азизу ё ки мардҳо барои бонувон мехоҳанд як хӯрокро омода созанд, Хуб. албатта бо ана завқи баланд Таби бо хуш, таби албатта. хуш хӯрокро бипазанд ки то ки хӯрок бо хӯрданаш иштиҳовар бошад. Иштиҳовар мо ҳамин гуна ҳоли хӯрок пухта истодем. ман бисёр аз устод Қурбон Абдуллоев бозхонӣ бале кардам, бисёр ҳам дуэтҳо бо Бону Насиба ки бо пешниҳоди худи он Бале. буд ки мо ин сурудҳоро Сарои. бозхонӣ намоем. бале вақте ки мо барои чӣ сурудҳое ки соли
85-ум 86-ум Бале. сароида будам мо бозхонӣ карда истодем ки Камакак- то ҷавоное Бале. ки он сурҳоро гӯш накарда буданд ба ҳамин ҷавонои замони муосир расонда тавонем ки то ки донанд ки эҷодкорӣ ва шоҳкории устодон чӣ гуна гуна? буданд. албатта медонед бисёр вақт мо ҷавонон албатта зиёд чӣ мегӯянд ҳамон сурудҳо ҳамон оҳангҳои ширине ки устодо сохта буданд аз ҳамон камакак чӣ мегӯянд дур ҳастему гӯш накардаем тамоман мисол боз хуб аст ки шумо мисол пайравони устодо ҳамона боз такрор мекунеду бозхонӣ мекунеду боз чӣ мегӯянд дар гӯши ҷавононам мешинаду бисёр як оҳангҳои ширин ки мисол дар вақти гӯш карданаш ҳамон инсонам мебараду ба ким куҷоҳо ба Албатта. ҷавон бошем агар давраи ҷавонӣ ишқ ошиқӣ аст албатта Бале. бисёр хуб аст ҳамон оҳангҳо бозхонӣ кардан ман чӣ гуфтаниам ки бигзор сурудҳои хуб бозхонӣ шаванд бале насл ба насл албатта ба асрҳо Ин хуб аст. расад чунки суруди хуб ҳеҷ гоҳ кӯҳна намешавад кӯна намешавад бояд чизи хуб ҳамеша ҳамасола ҳама асрҳои зиёд ба гӯши шунавандаву бинанда бояд расад. ва хеле хуб мехоҳам пурсам аз оне ки дар ансамбли дарё фаъолият буд ва бо даъвате ки шумо рафтед ба ансамбли наврӯз бале вақте ки аввал ман бигӯям ки соле ки дар коллеҷ мо таҳсил Хуб. намудем дар назди ансамбли дарё як мактаби хунёгар кушода шуд ки дар он ҷо ҷавононро ҷалб намуданд ки барои ояндаи фаъолияти эҷодии ансамбл Бале. мо дар ин мактаби хунёгар 2 сол таҳсил намудем. дар ҳамон мактаб таҳсил дар он баробар ки ман аллакай дар консерваторияи миллии тоҷикистон бахши якум таҳсил мекардам. вақте ки ман 2 сол дар он ҷо таҳсил кардам маро баъд аз 2 сол нимбаст ба кор гирифтам. вақте ки дар ҳамон ансамбли наврӯз ансамбли дарё дарё ба вақте ки чанд солҳо ки кора фаъолията оғоз кардан гирифтем ман бисёр завқу ҷазобияти фаъолияти устодонро дида лаззат мебурдам. ҳамин гуна шуд ки вақте ки корҳои эҷодӣ ман бисёр пеш омадан гирифт ҳамин ҷа ба хулосае омадам ки бояд ман ба гурӯҳи алоҳидаи эҷодии худ бояд бале саргарми кор бошам. аз ин ҳамин ҳолат шуд ман аз ин устодо бо дуои нек раҳсипор шудам ба ансамбли наврӯзии донишгоҳи миллии тоҷикистон. вақте ки ман ба ансамбли наврӯз омадам хуб дар он ҷо мутрибо на он қадар бисёр буд шуморашон 1-2 нафар буданд. баъд мо аз бисёр мутрибоне ки 10-15 сола собиқаи корӣ таҳсили илм доштам мисол мактаби мирратуллои атоифа тамом кардам баъд коллеҷ хатм кардам баъди коллеҷ консерватория ҳамин гуна мутрибои баланд чӣ мегӯям баланднавозро мисол маҳорати баланди навозандагӣ доштагиашонро ба ансамбли наврӯз даъват намудед. дар он ҷо мо ба гуфтам дар боло қайд кардам ки мо аз соли 2017 ба шоҳкориҳои хеле бузург оғоз намудем ки 4 консерт барпо намудем. аввал ин консерт мо дар толори калони донишгаҳи давлатӣ ба номи фарҳанг ба номи мирзо турсунзода сурат гирифт бахшида ба соли ҷавонон буд. дуюм консерти мо дар толори калони коллеҷ санъати ба номи аҳмад бобурқулов. чорумин консерти мо дар толори калони филармонияи давлатӣ ба номи Актар Шариф Ҷураев сурат гирифт ки ҳамин он ба 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида шудааст. саломат бошед. як мусиқие ҳаст ки дар ҳамин гирди забони ман чарх зада истодааст. мехоҳам амуна камака каша сарояму баъд шумо давомаша чӣ мегӯям пешкаши бинандагон кунед. зиҳари яктоби зулфонат бибусам зиҳар як хори миҳҷгонат бибусам
به لبهای مهینک لب بمانم زی هر یک دانه دندانه ببوسم. بسیار یک آهنگی چی میگن دلنشین است البته بله، برای شنونده از جانب استاد. بینید چقدر این آهنگ هم آهنگش از استاد قربان عبداللطیف هم سخناش سخنهایش بله استاد عبداللطیف. بله من میدونید فراموش کرده بودم یک وقت شنیده بودم که استادم می نویسند سخن. هم بعضن آهنگا بله. دارن خیلی خودشون آهنگ ارمی گونه آهنگ دارن که هم سخن و هم آهنگش از خود استاد قربان عبداللطیف میباشن. بهترین بسیار یک انسانی زمینی بودن. بله. راستی وقتی که سرود خیرمن گل که بانو نصیبه میخواستند در یک جایی خوانیم، آن سرود رو استاد قربان عبداللطیف و محرمه شریفه و اجرا نمودگیان و وقتی که پیشنهاد کردند نصیبه بانو من راستی رد کردم. برای چی؟ چون که بسیار سرودی قینخون است. بله اجرایی کرده اجرایش این سرود خیلی دشوار است. من نخواستم که سرود رو بخونم، بعد استاد بسیار مشکل تر است. وقتی که بانو نصیبه این سرود از استاد از معلمه عزیز مهربان محرمه شریفه اجازت پرسیدند، گفتم ما همین سرود رو میخونیم. وقتی که معلمه میگه که از پسر کی است که این سرود رو با تو میخونه؟ خب حسین که اگر خواند به یگان مؤمنه اجازت داده می شود که این سرود طلبگارش خیلی زیاد بود، نه که استادان به ما اجازت دادن. حسین هم همین خیلی با یک صمیمیت و با یک مهر و با یک نازکیت هنری استاد هم خیلی پیروی میکند و سرودها میسراید و البته این خوب است، با مهر است اساس. سلامت باشید. من با بینندگان عزیز گفتنیم که همون سرودهایی که پیشتر از استاد قربان عبداللطیف گوش میکردم من آنها رو با زمانی حاضره ثبت نموده ایستادم و به نوار میگیرم و پیشکش شما بینندگان عزیز میگردونم. سلامت باشید. البته ما انتظار هستیم که هر چیز زودتر برآید. خوب کمک میگیریم کبودی هم گیریم. بله پرتویم در خوراک بسیار خوب میشه. البته سبزیجاتی کبودی ها خوب. انا خب زیادتر کدام نمودی موسیقی ها رو شما گوش میکنید؟ من البته موسیقی اولا موسیقی که استادان در زینه موسیقی خلقی ایجاد کردن همون موسیقی رو بیشتر گوش میکنم که تا که در ایجادیات خود از اولا با موسیقی تاجیکی خود رو آوردن در خود. چون که ما با دیگر دولت ها که سفر میکنیم از موسیقی برای اونها جالبتر است البته. بله از موسیقی ما بله وقتی که ما با نزدیکی به جمهوری ترکمنستان با 4 شهر ترکمنستان سفر نمودیم که وقتی که ما در اون سفر رفتیم از آلبوم های خود انسامبل نوروز پیشنهاد نمودیم، از موسیقی و ایجادیایی که ما طول چند سال آماده ساختیم از اون آلبوم ها با مطربان بهترین و چند دیگر مطربانی که از دیگر دولت ها 10 دولت دنیا در اونجا با این فستیوال اشتراک میکردن تقدیم نمودیم و این باعث افتخاری ملت تاجیک و ما مطربان انسامبل نوروز و این موسیقی این آلبوم هایی که ما آماده ساختیم البته با سرپرستی خود دانشگاه ملی تاجیکستان است و این مهر و محبت همین دانشگاه نسبت همین انسامبل است که همین گونه موفقیت ها رو ما به دست آوردیم. میدونید من برای چی گفتم فاکولته ندارم، فاکولته موسیقی نه، این اساس همون مهر و محبت با موسیقی است. البته این انسامبل نوروز تشکیل کردن و یعنی بهترین مطرب و همون نوازنده ها از خود همین دانشجو است. بله خوب است. خیلی دانشجویی که در اون استعدادهای بلندی دارن که باور کنید در یگان مکتب موسیقی تحصیل نکردن نخوندن لیکن خیلی استعداد بلند خدادادی دارن.
خیلی که گفتیم بینندگان گرامی امروز در مهمانی برنامه لذیذ با اتاخانی علودین حسین شریفов است و برای ما آماده کرده شده است بوغ کباب البته در دیگ حاضر کمی دیگرش مانده است نه بله بله که آماده شود و از گوشت گوسفند است البته بخوریم استعمال میکنیم و با یک کیفیت مزهش به شما یک به یک میفهمونیم میرسونیم بله باید در دیگ آب هم باشد آب هم برای که کمی. بوغ کباب است بله البته بله آب باشد آب اندازه اکنون بینندگان گرامی میگذاریم به قسم انا خورش خورش ها چیکار چگونه هست خورش خب پومیدور میگیریم پامیدور پومیدور شما بادرینگا مرحمت پامیدور بودرینگا چه خیلی ریزه کنم میگیرن کم کم دراز یا اینکه اون خیلی برکی و آها همون گناهی که شما دا بله. این گناه دا اینا این خیلی میدونید ما در این شو این خیلی آنا حیوان میکنیم بهترین این هر خوب وقتی که از اون تمی خوراک ملذت بردین این برای اشتیاور است که چون که خوراک تا آخر شخری خورش از سبزوات ها از پامیدور بودرینگ قرنفل بلغاری و کبودی ها ما لکه آماده کردیم موندیم الان کمک انتظار میشویم که باید چند دقیقه است گفتیم 35 دقیقه باید در بوغ خوراکی ما پزد و بعد برداریم استعمال کنیم یک به یک مزهش رو به شما فهمونده البته رسانیده تیم خوب بینندگان گرامی وقتی برداشتن خوراک وقتی برداریم و بعد چشیم وقتی همون رسیده است اکنون خوراک هم آماده است حضور من به شما یک طبق میدهم از تگ دیگ انا اوه وای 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 اوه این بوی خوراک بینید و این نمودش بینید بید چقدر زیبا و اشتیاق آور بسیار یک بوی بالازه دارد نمودش هم با مزه است من همون در وقتی آمادن نشده بود حالا همون آبش چشیدم وای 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 میدونید چقدر مزهش همین ناتکرار است چقدر همه مزه همین سبزوات ها حس کرده می شود در خوراک سلامت باشید خوب بینندگان گرامی وقتی چشیدن خوراک است وقتی اون است که ما خوراک آماده کردیم الکی همه سبزوات ها همه گوشت گوسفند البته کباب بوغی و خورش هم آماده کردیم و برای ما کمک کبودی هم ریزه کردن حسین جان در برای بالای خوراک آماده شد و وقتی چشیدنش رسید وقتی مزهش فهمیدن رسید وقتی هنری پزندگی حسین جان رسید سلامت باشید اکنون میچشیم و یک به یک به شما مزهش رو میرسونیم و میفهمونیم الان وقتی چشیدن خوراک وقتی که در انتظارش بودید مرحمت شما گیرید شما که مهمان هستید خوراک خودتون آماده کردید مرحمت سلامت باشید خب انا کارتوشکا کمک بینندگان گرامی
бисёр болаззат. бисёр бомаза. Аҷоиб. бисёр таъми хуш дорад хӯрок. ҳамин гӯшташа хӯрдаам лозим. бисёр бомаза. Ва- Хӯришо метавонем ки истеъмол кунем. бисёр болаззат. бале барои аз бинандагон хоҳиш мекунем ки касе моро тамошо дорад дар хона ҳамин гуна хӯрокҳоро омода созанд ва бо аҳли оила истеъмол кунанд. саломат бошед ва медонед ташаккур ки шумо даъвати моро пазируфтед. Саломат омадеду бошед. ҳамин хел як хӯроки болаззат бомаза омода намудед барои мо, барои тамоми аҳли кормандони телевизиони Сафина, барои мухлисони барномаи лазиз Саломат бо бошед. Отахони Аловдин. Ва чӣ таманниёт доред ба бинандагони телевизиони мо, ба тамошобинони мо? аввалан як тӯҳфа Аҳа. аз Хуш. номи ансамбли наврӯзи донишгоҳи Бале. миллии Тоҷикистон Саломат ба шумо мехоҳам тақдим намоям ки ин 10 мусиқӣ бо наворҳояш Аҳа. гирифта шудааст ки он мусиқиҳо дар наворҳош дар ҳама гӯшаи зебои манзари Душанбешаҳр Бале. ба навор гирифта шудааст ки дар ҳамон ҳолатҳое ки аз кор ба хастагӣ ба хона меоед метавонед ки аз ин мусиқиҳо дидан намоед ва ҳаловат баред ва хастагии Саломат худро бошед. фаромӯш созед. саломат ман бо бошед. як орзуҳои нек дар шумо тақдим месозам саломат бошед. ва ба телевизиони Сафина ҳамчунин метавонед ки аз тариқи телевизион ҳама ин наворҳоро Бале. ба рӯзҳои наздик тамошо намоед. тамошо кунед. Бо Саломат як бошед. орзуи Мебинед нек. бисёр шод гаштам аз чунин тӯҳфае ки дар ин ҷо чӣ мегӯянд тамоми вуҷуди шумо аст, тамоми Саломат вуҷуди бошед. ансамбл аст, тамоми Бале. чӣ мегӯянд ҳамон меҳнатҳое ки сохта шудааст ҳамаи ин мусиқиҳо тамоми меҳнатҳои шумо аст. Саломат бошед. Саломат Ташаккури зиёд. бошед. Ман бисёр миннатдорам ва бисёр шодам гаштам. Ман бисёр дӯст медорам ҳамин хел оҳангоро шунидану гӯш Саломат кардану бошед. ташаккури зиёд. саломат бошед. Ташаккур. Инчунин ба тамоми бинандагон ва мухлисони азиз гуфтаниам ки дар хонадонашон ҳамеша сол поянда бошад, таансиҳатӣ, хушбахтӣ ва рӯзгори хуши ҳар яки шуморо орзуманд ҳастам. саломат бошед. хуб бинандагони азиз, манам аз фурсати муносиб истифода бурда ба ҳар яки шумо саломатӣ мехоҳам, сарбаландӣ мехоҳам, комёбӣ дар касбу коратон новобаста аз кадом касб. Бале. ва мехоҳам ки дар хонадони шумо ҳамеша ҳамин хел дастархони пурфайзу баракат бошаду ҳамин хел фазои хонадони шумо аз нафас кашидани ҳамун фазо таби шумо болида шаваду хурсанд шаведу дар лабонатон пур аз ҳамин хел ханда ҳувайдо гардад. саломат бошед. хайр, ин барномаи лазиз бо Отахони Аловдин буд. То барномаҳои оянда.